замоне ду рафиқ муддати тӯлонӣ дар биёбоне роҳ мепаймуданд. рӯзе миёни онҳо баҳсу ҷанҷол ба амал меояд ва яке аз онҳо дар сари ҷаҳл дигареро як шаппод яъне шапалоқ мезанад ва дӯсте ки шапалоқро хурд хеле дардашро эҳсос мекунад, аммо чизе намегӯяд ва хомӯшона дар болои рег ин сатрҳоро менависад: имрӯз дӯсти беҳтаринам маро як шаппод зад. рафиқон роҳи худро давом медиҳанд ва баъди чанд рӯз ҳавзеро пайдо мекунанд ки мехоҳанд онҷо обозӣ кунанд. он нафаре ки шаппоқ хӯрда буд қариб буд ки дар об ғарқ мешуд ва дӯсташ ӯро наҷот медиҳад. вақте ки ба худ меояд, дар болои санги ин сатрҳоро навишта мекунад: имрӯз дӯсти беҳтаринам маро аз марг наҷот дод, мегӯяд. нафаре ки дӯсташро шаппод заду рӯзи дигар аз марг наҷоташ дода буд, аз дигари мепурсад: вақте ман туро ранҷондам, ту дар болои рег навиштӣ, аммо акнун ту дар болои санг навишта истодаӣ, чаро? дӯсташ чунин ҷавоб медиҳад: вақте ягон нафар моро меранҷонад, мо бояд онро болои рег нависем, то ки бод онро тоза карда тавонад, аммо вақте нафаре ба мо некӣ мекунад, мо бояд онро болои санг навишта кунем, то ки ҳеҷ гуна боду борон онро тоза карда натавонад. ҳамеша кӯшиш кун то ранҷишро болои рег ва хушҳолиро болои санг сабт кунӣ ва ҳаёти ту осону сода ва рӯшан хоҳад буд. инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.